یک نفر استفاده‌برنده شبکه اجتماعی فیسبوک با نشر رسمی автомашинаи тамғаи Hyundai Starex рақами қайди давлатиаш 5556 01 мусофирбари хатсайри номери 28 аз раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе дархост намуд то нисбати пулчинаки кондуктор автомашинаи мазкур чораҳои қонунӣ андешида шавад. Ба иттилои муроҷиаткунанда пулчинаки ин автомашина нисбати мусофирон дағалона рафтор намуда бо суханони қабеҳ тартиботи ҷамъиятиро вайрон кардааст. Аз ҷониби кормандони милитсияи пойтахт муайян гардид ки пулчинаки автомашинаи шаҳрванд Одинаи Манучер соли таваллудаш 25/09/1998 сокини шаҳри Душанбе мебошад. зимни пурсиш номбурда иброз доштааст ки дар нисбати муроҷиаткунанда дағалона рафтор намуда суханони қабеҳ гуфтааст ки аз ин амали худ изҳори пушаймонӣ намуд. бино бар иттилои маркази матбуоти раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе бо назардошти ҳолатҳои мазкур нисбати ҳуқуқвайронкунанда Одинаи Манучер протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ бо моддаи 406 майда авбошӣ кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон тартиб дода шуда бо қарори суд нисбаташ ҷазо дар намуди ҳабси маъмурӣ ба муҳлати 5 шабонарӯз татбиқ карда шуд. нисбати ронандаи автомашинаи мазкур бошад барои ғайриқонунӣ бе иҷозатномаи мақомоти ваколатдори давлатӣ ба хизматрасонии мусофиркашонӣ машғул шудан бо моддаи 510 КМ-и ҷумҳурии Тоҷикистон протоколи маъмурӣ тартиб дода шуда ҷаримабандӣ карда шуд.